идомаи хониши бадеӣ романи вафо. боби сеюм. Сафар пас аз наҳорӣ аз хона ба идораи колхози Камуна баромад. Дар идораи колхоз ғайр аз котиб Муҳаммадраҷаб Юсуфов, ки ҳама ӯро Мамараҷаб мегуфтанд, каси дигаре набуд. Вай ҷавоне буд қадбаланди лоғаратанд ва рангзада. Мамараҷаб барои кадом як коғаз сар фурӯ бурда чизе менавишт. Сарқалами нугаш хурдашудаи худнависи ӯ ба рӯи коғаз расида ғиҷ-ғиҷ овоз мебаровард. Ҳамин ки Сафар аз дари идора намоён гашт, Мамараҷаб ҳамон дам дафтари қайди мукотиботи колхозро, ки дар як тарафи миз истода буд, гирифта онро ба болои мактуби худ гузошт. Дар афти зардчатоб дар чашмони танг-танги каме ба касохонаи чӯкидаи вай як ҳолати изтироб ва бесаранҷомие ҳис карда мешуд. Раис дар ҳамин ҷо пурсид Сафар баъд аз мулоқоту пурсупос ба утоқи ишора карда. Не, нестанд, гуфт Мамараҷаб. Одилако чӣ? Он кас ҳам нестанд, боз гуфт Мамараҷаб. Магар ҳанӯз наомадаанд? Пурсид Сафар. Пагоҳии барвақт як сари қадам омада, боз ҳамроҳи намояндаи райком баромада рафта буданд. Ба куҷо рафта бошанд? Боз пурсид Сафар. Ба саҳро, ба сари кор бояд рафта бошанд, ҷавоб дод Мамараҷаб дафтареро варақ зада. Зарур шуда бошанд, ҳозир фақат аз ҳамон ҷо ёфта метавонӣ, набошад то бегоҳӣ баргаштанашон маълум не. Сафар бо кадом як фикр банд шуда якчанд дақиқа хомӯш монд. Мамараҷаб ба саҳифаҳои дафтар чашм давонда, баъзан ба вай дар кору нодаркор бо қалам кимчи аломатҳо мегузошт. ҳозир хуҷаини идора як худам гӯй, шӯхӣ кард Сафар. Хуҷаин набошам ҳам, ин вақтҳо ҳамаи кори идора ба сари ман мондааст, ошно, гуфт Мамараҷаб худро серкор тарошида. Шабу рӯз аз идора набароям ҳам, боз кор як вагон. Ҳисобдоратон ҳам наменамояд? Вай бечора ҳам як по дар пункт, як по дар банк, бо ҳисобу китоб овораю саргардон. Хулас ки ҳамаамон ба сар хоридан вақт надорем. Гӯён Мамараҷаб беихтиёр бо нуги худнавис пушти гӯшашро хорида монд. Сафар аз ин гапу рафтори ҳавобаландонаи Мамараҷаб оҳиста лаб ба табассум бурда, кинояомез гуфт: «Ҳа, албатта, сархорӣ ҳам вақт металабад, ҷура». «Вақт бисёр нозук омад, ошно», ҷавоб дод Мамараҷаб. «Ҳамаи кор ва диққат ба ҷанг, ба фронт шуда монд. Ин коғазу ҳуҷҷатҳоро намебинӣ? Якаш таҳ накарда, аз қафо боз 10таи дигараш меояд. Ба чунин қарор омадам, ки ҳамин рӯзҳо аз ин кор дида ба даст туфанг гирифта ба аскарӣ рафтан беҳ аст». Бо ин сухани рӯйдилакӣ Мамараҷаб дар назди Сафар фидокории худро намоиш доданӣ мешуд. «Агар қатъӣ қарор дода бошӣ, азми калон кардӣ», гӯён Сафар таги дили Мамараҷабро фаҳмиданӣ шуд. Мамараҷаб дар дилаш аз гуфтааш пушаймон шуду бо табассуми сохта ҷавоб дод: «Сад азму аҳд кунӣ ҳам аз зери бори ин коғазҳо баромадан наметавонӣ. Ба болои ин беихтиёри раис, акои олим ба куҷо рафта мешавад?» Сафар аз рафтори худаш мисол гирифта исроркорона гуфт: «Касоне ҳастанд, ки ҳатто идораҳои ноҳия розигӣ надида бошанд ҳам ба марказ муроҷиат карда, охир ба хоҳишу матлаби худ расидаанд». Мамараҷаб барои мустаҳкам кардани даъвои худ ба баҳонаҷӯӣ даромад. Аз як ҷиҳат ин гапат ҳаққу, лекин калонҳои колхозро писанд накарда, рост ба марказ муроҷиат кардан ҳам аз рӯи услубу одоб нест. Ба болои ин гапи Мамараҷаб, амаки ӯ, мудири магазини ҷамъияти матлуботи деҳа Мирбадал даромада омад. Вай
бо Сафар зоҳиран сидқӣ мулоқот намуду риёкорона ба гап даромад. «Илоҳо ҳеҷ гоҳ аз дида дур нашаведе, ҷони ширин. 5 рӯз рафтеду 5 сол надидагӣ бар ин пазмон шудем. Ҳа, дар воқеъ туф-туф чашм нарасад. Ҷураҳои гул бар ин шукуфон аз афташ, аз дидаю шунидаатон чахчах карда нишастаетон. Ҳа, аз шаҳр субҳи барвақт омада будам. Як аз инҳо ҳолпурсӣ кунам гуфта, ҳозир аз хона баромадам», – ҷавоб дод Сафар. «Бисёр хуб кардед. Худаш ҳам як замоне омад, ки одам ба одам ғанимат шуда мондааст», – гуфт Мирбадал. Сухани охирини Мирбадал ба таби Сафар нафорид. Вай дарҳол бо хайрухуш ба тарафи дар рост шуда буд, ки Мирбадал пурсид: «Ҳа, муаллим, 4 гап назада дарав рафта истодаед? Ё омадани ман магар ба миёни суҳбати ду ҷура лағат зада?» Аввал ба Сафар, баъд ба Мамараҷаб муғамбирона чашм дӯхт Мирбадал. «Не, амаки Мирбадал», – ҷавоб дод Сафар. «Ба раис Акои Олим ва Парторг Одилсаркор кор доштам. Зуд ҳамонҳоро рафта бинам?» «Ин хел бошад, ҳозир ҳамаашон ба клуби колхоз омадаанд», – хабар дод Мирбадал. Сафар бо шитоб баромада рафт. Мирбадал аз рафтани Сафар 1 дақиқа вақт нагузашта, аз қафои вай дари идораи колхозро кушода, ба берун ба 4 тараф чашм давонда, боз дарро сахттар пӯшид ва ба мизи Мамараҷаб наздиктар омада, оҳиста пурсид: «Чӣ мегӯяд?» «Ҳеҷ чиз нагуфтааст», – ҷавоб дод Мамараҷаб. «Ба аскарӣ рафтани худро гуфт ё не?» «Не, аз ин хусус гап назадааст ку. Шумо аз куҷо фаҳмидед?» «Аз ноҳия». «Ҳа», – гӯён Мамараҷаб сухани Сафарро, ки аз ин якчанд дақиқа пеш гуфта буд, ба хотир оварда, онро ба Мирбадал ҳам нақл кард. «Бачаи пухтада, ноумед», – илова кард Мирбадал. «Хайр, бало ба сари худаш. Шумо кори худатонро донед, ҷиянам. Ба мо ҳам пагоҳ бегоҳ навбат меомадагӣ бар ин, амаки Мирбадал», – гуфт Мамараҷаб ва аз даруни як ҷуздон якчанд даъватномаи комиссари ҳарбии ноҳияро бароварда нишон дод. «Мана боз ба 5 кас даъватнома омад. Ба шумо гӯ нест?» «Не, нест». «Хотирҷамъ бошед набошад». «Чӣ хел хотирҷамъ бошам?» Пурсида мешинед ми, ҷиянам? Дар ин рӯзҳо камина амаки магазинчиятон одами аз ҳама даркорӣ шуда мондааст. Хулоса, ҳамин ки ба ягон кас корамон афтода монад, мо ба пеши вай не, худо хоҳад худи вай агар гурусна монданро нахоҳад, ба пеши мо меояд». Мамараҷаб аз ин гапи амаки худ завқ карду аз ҷояш хест ва ӯ ҳам рафта дари даромадро кушода ба берун нигоҳ кард. «Боз аз тӯй пештар нақора нашавад», – гуфт Мамараҷаб ба ҷои худ баргашта. «Хуб, ин гапҳо баъд. Хатро навиштӣ?» – пурсид Мирбадал. «Навиштам», – ҷавоб дод Мамараҷаб. Аз зери дафтар хати ҳанӯз имзо нагузоштаи худро ба амакаш нишон дод. Мирбадал ба хат чашм давонду баргашта ба Мамараҷаб дода гуфт: «Хуб навиштед. Аз нав дар коғази нағз хушхат карда рӯнавис кун. Кай ки хостгор фиристонем, ин хатро ҳам ҳамон рӯз ба воситаи ягон мактаббача ба худаш мефиристонед». Баъд Мирбадал ба назди тирезае, ки ба тарафи кӯчаи калон кушода мешуд, рафт. Аз тиреза ӯ як гурӯҳ одамон ва як қатор аспу аробаҳоеро, ки дар пеши чойхонаи сурхи қишлоқ ҷамъ омада буд, дид. «Боз ин чӣ маърака?» – пурсид Мирбадал аз кӯча чашм наканда. Мамараҷаб ҳам ба назди тиреза омад. «Ҳа, воқеан имрӯз колхоз ба фонди армияи сурх корвони сурхи пахта, ғалла, сабзавот мефиристонад». «Боз ин ҳунари кӣ?» – пурсид Мирбадал. «Парирӯз раис, парторг ва одами райком дар байни худ гап карда буданд. Имрӯз аллакай ҳамааш тайёр ҳам шудааст».
охир ин мардуми деҳа ғаму парвои фардоро дорад ё не? Мирбадал бо як хашму ғазаби ботинӣ аз димоғ нимғурма гап зад. Як рӯз нагузашта як корвон тӯҳфа ҳозир карда, ду рӯз нагузашта гӯшта монданд. Ҷанг сар шудан боз фаъолияти Одилсаркор ҳам дучанд зиёд шудагӣ. Се аробаи ин корвон ҳам аз бригадаи худи ҳамон. Худоё тавба, аҷаб замона шуд да! Бо як ҳасратмандӣ гуфт Мирбадал. Як одами дирӯзакак пойлучи бесавод имрӯз калони фирқаю саркори мардум шуданашро бинед? Тавба кун, не қоил шудан дар кор. Амаки Мирбадал, қоил шудан дар кор, ҷавоб дод Мамараҷаб ба фикри Мирбадал бо ҳисси ростгӯӣ эътироз баён кардагӣ бар ин. Барои ҳамин мардум ба ҳукумати советӣ молу ҷонашонро фидо мекунанд да. Шумо қоил бошед, бас аст, гуфт Мирбадал аз пеши тиреза дур шуда. Мо барои чӣ қоил шавем? Барои он ки Одилсаркор бар ин касони як вақтҳо ба пеши мо барои як ариза навишта додан, бо илтимосу илтиҷо омада, имрӯз ба болои сарамон амру фармондеҳ шудаанд. Ба ҳамин қоил шавем? Ё ин ки шуморо пагоҳ бегоҳ ба еми тӯпу тӯфанг мефиристонанд барои ҳамон? Мирбадал ба афти Мамараҷаб нигоҳ карда, мизроби сухани худро мулоимтар кард. Ҷигарам, ҷигарам, синатон ба 22-23 даромадаасту ҳанӯз ҳам сиёҳро аз сафед дуруст фарқ карда наметавонӣ. Амакатон ин гапҳоро бечиз намегӯяд. Инро хуб фаҳмида мон. Дар ин кору бор гӯштамон фаромада, пӯстамон рехтааст. Монед алами конаро тоза накунем, коратона кунед, ман рафтам. Мирбадал берун баромада ба тарафи чойхона роҳ гирифт. дар пеши чойхона ғайр аз як гурӯҳ мардуми қишлоқ, ки ба гуселкунии корвони сурхи колхоз ҷамъ омада буданд, раиси колхоз акаи Олим ҳам буд, ки вай як пояшро ба тири ароба такя дода, дар болои зонуяш дафтарчаеро гузошта чизе менавишт. Ҳар боре ки инструктори райком ба ӯ савол медод, акаи Олим сарашро бардошта ба вай ҷавоб медод. натиҷаи корамон ана ин хел, Рафиқ Норзода. Плани пахта 121, ғала 112, картошкаю сабзавот 200% иҷро шуд ва дафтарчаашро ба Норзода нишон дод. ин корвонро ба ин ҳисоб намедароред? Пурсид Норзода. Албатта не. Берун аз план набошад чӣ хел тӯҳфа мешавад? Касе аз байни ҳозирон гап партофт. ба болои гуфтугӯи онҳо Одилсаркор, ки марди миёнсоли қоматбаланд буд ва дар тан ҷомаи кории гарду чангреза карда дошт, омада хабар дод. Раис, ҳоло рӯйхатро ҷамъбаст накарда истед? Ҳа, боз чӣ шуд? Пурсид акои Олим аз Саркор. аз муаллиму мактаббачагон ҳам 10 қути себ омад. Гӯён Одилсаркор, Сафар, Юнусбобо, мудири илмӣ Мансуров ва Зебиро, ки аз тарафи мактаб бо ҳамроҳии якчанд муаллиму мактаббачагон дар дасташон қутиҳои пур аз себ меомаданд, нишон дод. ҳама ба ҳамон сӯ рӯ оварданд. Норзода бо хушҳолӣ ба Сафар, ки аз рӯ ба рӯ меомад, гап партофт. Одинаев ҳам ба имо маътал буданд да? аз дӯст як ишорат аз мо ба сар давиданд. ба Норзода нигоҳ карда гуфт Юнусбобои аз ҳама пештар омадагӣ ва қутии пур аз себро ба болои кати чойхона гузошту боз ба суханаш давом дод. ин аз нӯги Хамир фатир аст. Дертар мондем, набошад номаш боғчаи мактаб бошад ҳам, маҳсулаш аз маҳсули бригадаи Саркор ҳам кам нест. номаш хурду кораш калон гӯед, гуфт Норзода аз сухани Юнусбобо завқ карда. ҳа, ана олам гулистон, ёфтед, ҷавоб дод бобо ва ба Норзода дасти мулоқот дароз кард. ба гап Сафари ба назди онҳо расида омада ҳамроҳ шуд.
модоме ки ин корвон аз деҳаи ҷӯйбор аз колхози комуна мерафтааст, чаро моён фарзандони ҳамин деҳа, аъзоёни ҳамин оила аз иштирок кардан ба вай дар канор бошем. хоҷагии шумо дахлнопазир гуфтем дия, додар, бо табассум ва шӯхӣ гап зад Одил Саркор. дахлнопазир ба бегонагон аст, Саркорамак, хитоб кард бо як қиёфаи ғайёрона, зебӣ ва илова намуд. модоме ки ин корвон аз номи колхозчиён мерафтааст, чаро фарзандони онҳо аз қатор дер монанд? Сафар аз ин ҷавоби зебӣ мамнун гашта, дар давоми сухани ӯ тасдиқомез сар ҷунбонд. Одил Саркор бошад, зуд ҷавоб наёфта хандакунон гуфт: «Ҳа пас наоеде, муаллима». «Саркор мегӯям», гуфт акои олим, ки ба назар марди наздик ба 50 сола метофт ва ба мӯйлаби сиёҳаш якта дута тори сафед афтода буд. корвони 4-5 ароба тахмин кардаатон то аз қишлоқ баромадан 10-12 ароба мешудагӣ барин. расми корвонкашӣ ҳамин аст дия, додарам, гуфт Юнусбобои пурдон. гап то ягон кас сари корвонро гирифта ба роҳ даромадан аст. он тарафаш то ба манзили қарордода расидан 1 шутур 50 шутур мешавад. дар ҳақиқат корвони иборат аз 4-5 ароба, ки котиби ташкилоти ҳизбӣ Одил Саркор аз номи аъзоёни бригадаи худ ва коммунистони колхоз ба хазинаи армияи сурх ташкил доданро қарор дода буд, то қариби ними рӯз ба 9-10 ароба расид. ҳамин тавр Одил Саркор ба сари корвон истода бо тӯҳфаҳои колхоз ба роҳ даромад. дар аробаи якум яке аз талабагони мактаби деҳа, ки дар тан либосҳои нав, дар гардан галстуки пионерӣ дошт ва ҳамроҳи ӯ боз як колхозчии миёнсоле байрақи сурхи колхозро баланд бардошта менишастанд. байрақ дар болои сари Одил Саркор ва ҳамроҳони ӯ ҷилва мекард. вақте ки корвон акнун аз қишлоқ баромада буд, ба пеши чойхона як пирамарди тахминан 60-солаи тануманд ва бақувват, ки ба китфаш як бараи фарберо бардошта ба обу арақ ғотида буд, саросима омад. вай чашмонашро ба аробаи охирини корвон, ки аз деҳа берун мерафт, ҳаросон духта, номи касеро гирифта бо овози баланд ҷиғ зад: «Хуш, Бобонор, чӣ шуд? Магар ба бозор фаромаданӣ будед чӣ?» пурсид Мирбадал, ки аз ҳама охир аз пеши чойхона гузашта мерафт. «Аҷаб гап задед», ҷавоб дод Бобонор ба Мирбадал. «Ман дар чӣ ғаму, шумо дар чӣ хаёл? Ман чӣ донам охир? Аз саросима шуданатон гумон бурдам, ки мумкин аст аз бозори Гусфанд дер намонам гуфта ба таҳлуқа афтодаед», ҷавоб дод Мирбадал. «Аз бозори Гусфанд дер монам парво ҳам намекардам, аммо аз маърака мондан хеле айб шуд», гӯён Бобонор ба ҷавоби нимғурмаи Мирбадал гӯш надода ба пеш шитобид. вай аз чойхона болотар дар назди клуби колхоз ба Норзода вохӯрд, ки бо Сафар гапзанон истода буд. «Ҳа, бахайр, Бобонор?» пурсид Норзода. «Ассалому алайкум, додар», гуфт бесаранҷомона Бобонор. «Садқатон шавам, боботон аз маърака дер монд. То ин ҷонварро аз қир пеш карда омаданам, аллакай корвон рафта мондааст кӯ?» «Чӣ, ҳамроҳ рафтанӣ будед?» савол дод Сафар. «Ҳамроҳам мерафтаму, лекин аз ҳама аввал мана ин ҳадияи хурдакаки худро қатъӣ карданӣ будам», ҷавоб дод Бобонор ҳарсоззанон. Сафар бо илтимоси Норзода барои корвонро аз роҳ нигоҳ доштан давид. Норзода аз китфи Бобонор гусфандро гирифта ба замин монду гуфт: «Хайр, аз шумо ин кор зарур ҳам набуд кӯ?» Садқатон гардам, писар. Аввал аз падар ва бобоямон васият мондааст, ки аз кори маърака берун намонем. Сониян ҳамин, ки ана ин Мирзо Сафар қатори як нури чашми мо.
шодӣ аз ҷанг 1 сол пештар ба аскарӣ рафта буд, дар хаташ ҳозир дар наздикиҳои Москав ҷангида истодаем гуфтааст: модоме ки халқ ба ҷангаварон ҳадя мефиристодааст, падари яке аз онҳо, ман чӣ хел аз қатор берун монда метавонам? Рост, хуб гуфтед, бобо. гуфтугӯи онҳо ба охир нарасида, Сафар баргашта омаду худаш гӯсфанди Бобонорро бардошта бурда, ба як аробаи корвон бор карда монд. Бобонор ҳам ба даҳони ароба савор шуда гирифт. дар ҳамин вақт Одилсаркор ба назди Бобонор омада, ҳазлумез гуфт: «Оббо, Бобоноре, хуб мӯйсафеди ба ҳар куҷо пойрас ҳастед дия. Пои Саркор дар куҷое ки бошад, пои мо ҳам ба ҳамон ҷо нарасида намемонад, додарҷон», ҷавоб дод Бобонор бо хушҳолӣ ва арақи пешонӣ ба рӯю гарданашро пок кард. Сафар аз ҷавоби Бобонор завқ карда, бо корвон хайрхуш карду ба назди Норзода баргашт. баъд Норзода бо ҳамроҳии Сафар аз пайраҳае ки дар гирдогирди майдончаи ӯшишгоҳи колхоз воқеъ буд, роҳ рафта, дар шаҳр чӣ корҳо кард, чӣ гапҳо шуд гуфта аз вай пурсид. ҳамин тавр тавсияи райком кори маро осон кард, гуфт Сафар баъд аз муфассал нақл карда додани он ки чӣ хел комиссари маориф дар аввал ба талаби ӯ розигӣ надодааст. «Сонӣ ба куҷо рафтӣ?» пурсид Норзода. «Сонӣ ба комиссарияти ҳарбии республика. Дар он ҷо аъзои партия набуданам ба як кор халал расонид», гуфт Сафар бо афсӯс. «Чӣ кор?» савол дод Норзода. «Ба курси семоҳаи роҳбарони сиёсӣ ҷой будааст, лекин ба он ҷо касони ба партия аъзо ё номзад бударо мефиристодаанд. Чунон афсӯс мехӯрам ки...» Сафар гапашро ба охир нарасонида хомӯш монд. Норзода ба сари хами ӯ нигоҳ карда, бо оҳанги насиҳат ва дилдорӣ гуфт: «Аввал ин ки ба партия барои амалгирӣ намедароянд. Дуюм ин ки барои он кас ки чӣ ботинан ва чӣ зоҳиран тақдири худ, ҳаёт ва фаъолияти худро бо партия маҳкам пайвастааст, дари партия ҳамеша кушодааст. Сафар, оё ту дар худ чунин азму ирода ва боварӣ дорӣ ки аз уҳдаи ин шарти асосӣ баромада тавонӣ?» пурсид дар охир Норзода Сафарро санҷиданӣ шуда. «Агар ин гапи ман ба саволатон ҷавоб шуда тавонад», гуфт Сафар оромона, «ба фикри ман ҳамин мақсад азми маро ба он равона кард ки либоси гражданиро бо либоси аскарӣ иваз намоям. Албатта ин аз як ҷиҳат дуруст аст, лекин бо як худи иваз кардани сару либос кор тамом намешавад. Дар айни замон ҳазорон ҳазор одамон ки ватани худро аз сидқи дил дӯст медоранд, либоси аскарӣ пӯшидаанд. Гап дар сафи аввали онҳо истода, азобу оташу тӯфон якумин шуда гузаштан аст». вақте ки Норзода ин гапҳоро мегуфт, Сафар ғарқи хаёлҳои наҷиб хомӯш аз паҳлӯи ӯ қадам мепардохт. боби 4. бегоҳӣ ҳамон рӯзи аз шаҳр баргашта омадан, Сафар баъд аз корҳои рӯзонаи худ дар ҳавлияш истироҳат мекард. Вай дар болои суфаи қолину курпача густурда дароз кашида мехобид. гарчанд фасли тирамо бошад ҳам, обу ҳаво аз рӯзҳои тобистон чандон фарқ надошт. дусе борони сахт чангу ғубори сабзаву баргҳоро шуста гузашта, порча порча абрҳои сафед дар ҳар ҷои осмони васеъ сайр мекарданд ва боди сабук онҳоро ором ба шимол ба паси кӯҳҳои ҳисор гирифта мебурду, дар ғуруби офтоб ин абрпораҳо ба худ ранги гулобӣ гирифта, дар пеши назар тобиши зебое медоданд. оре, дар ин диёр чунин рӯзҳои фасли тирамо ҳам мешавад ки аз баҳору тобистонаш фарахбахштар, зеботар мебошанд. Сафар рӯ ба осмон хоб рафта, ба ҳамин табиати дилкаш
баҳркушо ба ҳамон абрпораҳои гулобӣ ва ба осмони васеи нилобӣ бо ҳирси беинтиҳо чашм медӯхт. модари Сафар, ки дар сари оташдон ҷунбуҷул мекард, гоҳ-гоҳ ба писараш нигоҳкунон, аз ин қадар дуру дароз ба осмон чашм дӯхта хомӯш мондани ӯ дар ҳайрат мемонд. вай ду-се бор ҳар чизро баҳона карда, аз Сафар гап пурсида бошад ҳам, аз ӯ ғайр аз ҷавоби кӯтоҳи «ҳа» ё «не» дигар сухане нашунид. аз ин вазъияти Сафар дили модар танг мешуд. вай бо баҳонаи ба оши палав, хӯриш тайёр кардан, дар дастонаш корду тахтача ва помидору пиёз омада, ба як гӯшаи суфа нишаст. даст ба корду пиёз, чашм ба Сафар, якдам хомӯш нишасту охир ба писараш муроҷиат кард. «Ҳа, бачем, чӣ шуд? Дар осмон чӣ дидӣ, ки ин қадар нигоҳ карда мондӣ?» Сафар баробари шунидани овози модараш ба сӯи ӯ рӯ гардонида гирифту якдам чизе нагуфта, бо чӣ банд будани фикри худро ба хотир овард ва баъд ҷавобан ба модар гуфт: «Ҳеҷ, ҳамин тавр хониши мурғонро гӯш мекунам». «Хониши мурғонро магар акнун шунидӣ?» боз пурсид модар. «Ба хаёлам мурғон имрӯз бо авҷи тоза ва форам нағма мекунанд», гуфт Сафар бо оринҷаш ба болин такя карда. модари Сафар аз ин баҳонаи фарзандаш ба таври худ хулоса баровард. 4-5 рӯз дар Сталинобод гашта, суруди мурғони хушовоззамонро ҳам пазмон шудӣ аз афташ. ин сухани модар Сафарро боз ба фикру андешаҳои дигар равон кард. ҳамон дам ба сари ӯ чунин фикр омад: акнун 4-5 рӯз не, балки моҳу сол аз ин манзил дур афтодан, ба ҷои овози мурғакони хушхон ба садои тупу туфангҳо одат кардан лозим меояд. ту ҳозир аз ин гапҳо хабардор нестӣ, очаи меҳрубонам, ба дил мегуфт Сафар. «Ба ту чӣ шуд, Сафар?» пурсид модар бо садои изтиробомез. «Имрӯз ин қадар ҳушу хаёлат парешон менамояд?» «Ҳеҷ ҳушу хаёлам дар ҷояш, оча. Камтар монда шудам, ба ту ҳамин хел менамояд. Хотирҷамъ коратро кардан гир», гуфт Сафар ва яке аз рӯзномаҳои дар паҳлӯяш бударо гирифта ба саҳифаҳои он чашм давонд. «Ё аз хусуси мактаб калонҳои марказ ягон гап заданд?» боз ба кунҷковӣ сар кард модар. «Авзоят ҳаррӯза бари не, писарам, дар дилат ягон дард доштагӣ бар ин». Сафар мувофиқи қарордори худ модарашро аз гап хабардор карданӣ шуд. вай хесту чорзону нишаст ва бо сархборӣ мулоим сухан сар кард. «Оча, росташро гӯям, ту аз афтам дар дилам чӣ буданашро дуруст пай бурдӣ. Ман мехостам аз ҳоло ин хабарро расонида, дили туро вайрон накунаму ҳамаашро рӯзи ба иҷрои хизмат рафта истоданам гӯям. акнун дар болои хӯрок хуб набошад ҳам ба гуфтан аҳд кардам». модар бо чашмони ҳайратангез бо дили пуристироб ба писараш нигоҳ мекард. «Оҳ писарам, 22 сол туро парвариш карда калон кунаму боз аз авзоят надонам, ки дар дилат чӣ гап дорӣ, а? Рост мегӯӣ, ман ин гапро дар дилам як рӯз бошад ҳам ғунҷонида натавонистам». «Худаш ҳам гапи хурд не», ҷавоб дод Сафар. «Хайр, тезтар гап зан акнун, дилам танг шуд», гӯён модар ба пеши Сафар наздиктар нишаст. «Худаш ягон хабари хушмӣ ё?» Сафар сухани модарашро бурида оромона гуфт: «Ман ба ту 2-3 рӯза меҳмон ҳастам, оча». «Меҳмонаш чӣ? Ин чӣ гуфтагид? Худо нигоҳ дорад». «Яъне баъди 2-3 рӯз ба аскарӣ меравам». Модар баробари шунидани ин хабар бо бесабрии фавқулода такроран пурсид: «Ба аскарӣ? Ба ҷанг?» «Ҳа, ба аскарӣ», ҷавоб дод Сафар ба симои ҳамон замон тағйирёфтаи модараш
бодиққат чашм духта, лекин ҳоло ба ҷанг не. модар ҳушу хаёлашро гум кард ва охирин сухани Сафарро ҳам нашунида монд. гӯшаш ғуввос мезад, дилаш губ-губ мезад, роҳи гулӯяшро чизе фишор дода меомад ва дасту пойҳояш меларзиданд. лабҳояш ҷунбида худ ба худ оҳиста чизе мегуфт. чаро хомӯш монди, очаҷон? Ба ту чӣ шуд? гӯён Сафар ҷаҳида ба паҳлӯи модараш гузашт ва дасташро ба гардани ӯ партофта аз рӯи пурожангаш буса кард. модар ҳанӯз мадҳуш буд, забонаш ба гап намерафт. фақат баъд аз он ки рӯю лабҳои аз ҳаяҷон тафсони фарзанд ба рӯи модари меҳрубон расиданд, аз чашмони камшуршудаи модар ашк шашқатор шуд ва аз паси ин ашк роҳи гулӯ каме кушода шуду бо овози ғамгини ларзон гуфт: боз ба очаи сарсахтат худо бекас монданро раво дид магар, писарам? ин тавр нагӯй, очаҷон. замонҳои бекасию ғарибӣ кайҳо аз сари ману ту дафт шудаанд, гуфт Сафар ба модараш бо оҳанги эътироз. худат фикр кун, ба аскарӣ як писари ту намеравад кӯ? дигарон ҳам ман бар ин модар, падар, оила доранд. оё ҳама ғариб шудан мегиранд? одамҳо ака, уко, зану фарзанд доранд. мани як по дар гур ғайр аз ту киро дорам? ҷавоб дод модар бо нуги қарсаш ашки чашмонашро пок карда. ин ҳасрати модар дар фикри Сафар ҳам хаёлу андешаҳои дурро бедор кард. падари дар замонҳои босмачигарӣ дар дасти қурбошиён ҳалок шудааш баробари солҳои гуруснагии 1921-22 вафот кардааш ба ёдаш омад. чашмонашро пардаи ашк фаро гирифт, вале Сафар зуд худдорӣ карду гапро ба мавзӯи дигар гузаронид. солҳое ки ман дар сағирахона ва баъд дар мактаб будам, худат мегуфтӣ ки дар деҳа ту танҳо нестӣ. калонсолон бародару хоҳар, хурдсолон духтару писарат бар ин шуда мондаанд. бо онҳо бемалол дар сари як дастархон нишаста ошу нон мехӯрдӣ. ҳозир ҳам бошад дар қишлоқ ҳамон одамҳо ҳастанд, оча. наход меҳру муҳаббати деринаи онҳо имрӯз дигар шуда бошанду дар набудани писарат ту ғариб монӣ. модар хомӯш монд. вай аз хусуси меҳру муҳаббати самимӣ доштани ҳамдиҳаҳои худ ҳақ будани фикри писарашро инкор карда наметавонист. вале барои модар дар айни ба камолрасӣ ва нашъу намо ёфтани умри ҷавонии писараш аз вай ҷудо шудан кори осон набуд. вай бе писари ягонааш чӣ хел рӯзро шаб, шабро рӯз карда метавонад? Сафар барои ӯ ҳам давлат, ҳам такягоҳ ва ҳам орзую умедҳои неки истиқболаш буд. модар шабу рӯз дар он фикру хаёл буд ки хонадор шудан, фарзанд дидани писарашро бинаду сонии худаш аз ин дунё чашм пӯшад ҳам ормон надорад. вале акнун дар даҳони ҳама гапи аскарӣ ва ҷангу фронт аст. ҳоло ин орзуҳои ӯ танҳо орзу ҳастанду бас. ин фикру андешаҳо дили модарро бадтар мефушурданд. аламу ҳасрати онро зиёд меафканданд. Сафар бошад бо меҳрубонии ба ҳар як фарзанди вафодор хос, модарашро тасаллӣ дода кӯшиш мекард ки дили ӯро бо мақсади худ моил кунад. очаҷон, ба ту гапро дароз карда нишастан ҳоҷат надорад. талхию ширинии зиндагиро аз ман дида ту бисёртар чашидагӣ ва гумон мекунам ки рӯзҳои сиёҳи як замонҳо аз сар гузаронидаатро дую дубора дидан намехоҳӣ, гуфт Сафар ба мақсад аз дур даромад карда. оё ҳамин тавр не? як ман не, илоҳӣ ҳеҷ банда он рӯзҳоро набинад, ҷавоб гирифт Сафар аз модараш. ҳа ана бале оча, як ту не, ҳеҷ банда набинад.
акнун ба гапи ман гӯш кун. Баро ба ин ҷо дурустар бинишин. Сафар аз зери оринҷи модараш дошта, ӯро оҳиста пештар кашид. Модар бошад нимғурма, хайр ту гап задан гир гуфту, лекин боз мувофиқи талаби Сафар болотар баромада нишаст. гӯш кун оча, ман чӣ мегӯям, ба гап давом дод Сафар. Ин ҷанг ҷангест, ки ҳаёту мамоти моро ба миён гузоштааст. душмани ба муқобили ватани мо лашкар бардошта бошад, аз он босмачиҳои тудидагӣ ҷаллодтару бедодтар аст. мана дар бораи онҳо дар рӯзнома чӣ навишта шудааст? Сафар аз рӯзномаи Тоҷикистони Сурх хабари зеринро хонда дод. ҷаллодони немисӣ дар қишлоқу шаҳрҳои Беларусия нисбат ба аҳолии осоишта таҷовузкорӣ ва таҳқиркуниро то рафт ривоҷ дода истодаанд. отряди солдатҳои фашист ба қишлоқи Костюков омада, ҳамаи чизу чораҳои деҳқононро кашида гирифтанд. деҳқонзан Ксения Дрегулина аз офитсери немис хоҳиш кард, ки куртаю эзорчаи 4 кӯдаки ӯро баргашта диҳад. фашисти хунхор ҷавобан ба ин хоҳиши зан ӯро хуб лагаткӯб карда, баъд парронид. солдатҳои фашист бошанд 4 кӯдаки занро ба чуқурӣ пардофта, зинда ба зинда ба хок гур карданд. шунидӣ? худоё тавба, ҷавоб дод модари Сафар гиребанашро дошта. ин хел худобехабарон аз кадом гӯристон пайдо шуданд? ҳар кадоми ин душман як каждумест, ки аз иморати фатарот ба хонаи оботи мо хазида омадааст, оча, ҷавоб дод Сафар. илоҳӣ ба дуои бади ҷабрдидагон гирифтор шаванд, ба тухмашон қирон ояд, гуфт модар бо қаҳру ғазаб. Сафар баъд аз ҳамин боз ба мақсади худаш наздик шуда гуфт: як худи ин дуою хоҳиш кам аст. маънидорона гап партофт Сафар. дигар аз дасти ман чӣ меояд? гуфт модар ваҷҳ нишон дода. илоҷе надорам, ки рафта вай бечораҳоро бо пуштакам бор карда, аз балои азим гирифта гурезам. Сафар дарҳол гуфт: албатта ин хел корҳо аз дасти ту намеояд, оча. ба дафъи ин балои азим бархоста пеш аз ҳама вазифаи фарзанди ту аст. умри хола ба рӯи писараш нигоҳи дарду аламноке карду гуфт: ҳа, вазифаи танҳо фарзанди ман? Сафар исроркорона фаҳмонид: ин вазифаи ҳамаи фарзандони халқ аст. модар дигар чӣ ҷавоб доданро надониста сукут карда монд. дар ин дам касе дари ҳавлии онҳоро куфт ва Сафарро фарёд кард: мудир ҳамин ҷо ҳастед? хуш ҳозир, ҷавоб дод Сафар аз ҷояш хеста ва давида ба пеши дар рафту биёед биёед бобо гӯён марҳамат гуфт. модари Сафар овози мардро шунида ба хона даромада рафт. танҳо худам дар хона зиқ шудам. биё як сари қадам ба пеши мирзо рафта 4 чақчақ карда биёям гуфтам. нағз кардед бобо, аз болои курпача гузаред, таклиф кард Сафар ба Юнус бобо. не, шумо худатон ба ҳузур гузашта нишинед, ба ман ана ҳамин ҷо ҳам мешавад гӯён. Юнус бобо аз поёнтари суфа нишастан хост. Сафар ӯро намонда ба болои курпача шинонид. хайр, саломат бошед, гуфт бобо чорзону нишаста ва кафи ду дасташро ба дуо кушод. олам гулистон, қадам расид бало нарасад, тани сиҳат, хотири ҷамъ, дили беғам, умри дароз насиб шавад, омин гӯён даст бар ӯ молид. Сафар ҳам ба хотири Юнус бобо оҳиста даст бар ӯ бурд ва сонӣ аз бобо пурсид: дар мактаб чӣ гап? хотирҷамӣ, лекин аллакай рафтани шумо ба ҳама овозаю дарвоза шудааст. аллакай кӣ фаҳмидааст?
эҳ мирзо, дарвозаи шаҳрро бастан мумкин, аммо даҳони мардумро бастан мумкин нест, гуфт бобо ва баъд аз ба гирду пеши худ назар партофтан, ба тарафи Сафар хам шуда, оҳиста пурсид: модаратон чӣ? Фаҳмид? Ҳа, ҳозир гап дар ҳамин хусус буд, ҷавоб дод Сафар. Кӣ гуфтааст? Худам гуфтам. Руст карда нанишастам. Олам гулистон. хуш канӣ чӣ гуфт? Гирьяву нола, аламу ҳасрат. Дигар чӣ мегӯяд? Дили занон, хусусан модарон, аз мум ҳам нармтар мешавад, гуфт оҳиста бобо, боз ба гирду атроф нигоҳ карда. Чӣ кор кунад, ба модаратон ҳам осон не. Якаву ягона писараш барои ӯ гавҳари ноёб дия. баъд аз фурсате модари Сафар баргашта аз хона ба сараш қарси тоза партофта баромад, ки дар як дасташ дастархон ва дар дасти дигараш фонус бардошта буд. вай ба сари суфа омада ба Юнусбобо салом дод ва хушомадед додар гуфт. Юнусбобо ҳам саломи ӯро алайҳ гирифта ҳолпурсӣ намуд ва чароғро аз дасти ӯ гирифта ба миёнҷо монду ба дилдорӣ додан сар кард. Сафар бошад дастархон паҳн мекард. хоҳар, зиёда ғаму хӯса хӯрда, ҳам дили худатон ва ҳам дили писарро хиҷил накунед. ин кор ҳозир ба сари ҳар як бандаи муъмин омадааст. ана ба укои саркори колхозамон Шарифбой Қурбон ҳам навакак повистка омад. Тракторчии колхозамон шумо медонед? Гӯён бобо ба Сафар муроҷиат кард ва баъд аз Серёжа гуфта ҷавоб додани Сафар, бобо боз ба гап давом карда гуфт: ҳа, ана ҳамин рӯз борхалтаашро бардошта ба аскарӣ рафт. Кане акнун ман ҳам мисли инҳо ҷавон бошаму аз ин ҳарбу зарб дар канор намонам. охир афсӯс, ки ҷавониамон бесамар шаби торик бар ин гузашта рафт. гӯён Юнусбобо пиёлаи чойро аз дасти Сафар гирифт. хайр, дар қатори дигарон дар куҷое ки бошад, илоҳӣ танаш сиҳат, умраш боқӣ бошаду, лекин дар аснои расидани вақту соати охири умри очааш ба болои саракам омада, бо дасти худаш гуручӯб кунад. гӯён гирьяолуд рози дил кард модар. шумо чӣ гуфта истодаед, хоҳар? гуфт Юнусбобо бо табассум, ба ин сухани модар эътироз баён карда. олам гулистон, ҳоло мою шумо то ҷанг тамом шуда, тӯи ин писарҳоро нахӯрем, аз ин дунё ба куҷо меравем? о додарҷон, шартамон рафта, партамон монду тамом, бо маюсӣ гуфт модар. Сафар ба гуфтугӯи кӯҳансолон бо табассум гӯш дода, баъд вай ҳам илова кард: оча, бобо рост мегӯянд, ҳоло аз 100 гулат нисфашам нашукуфтааст. акнун ту ҳам гап зан. гӯён модар ба Сафар нигоҳи тунде кард. худат мардаки кап калони ришу мӯйлабдор шудию ҳоло ҳам бо як сари қоқат мегардӣ. ин кинояи модар Сафарро аз ханда боздошт. мавзӯи суҳбат ба хонадоршавии Сафар баргашт. Юнусбобо ба рӯи Сафар нигоҳ карда, аз нотинч шудани ӯ пай бурд ва тарафи ӯро гирифта гап зад. гапи шумо ҳам ҳаққу, лекин ҳар кор дар вақту соати худаш буд мешавад. хоҳар, арӯс бошад, гурехта нарафтааст, вай дар пеши чашми худатон. Юнусбобо дар охири суханаш ба сӯи Сафар нигоҳ карда чашмак зад. Сафар дарҳол сарашро поён фароварда, худашро ба нофаҳмӣ андохт. модар ҳамон дақиқа як ба Юнусбобо ва як ба Сафар назар афканд. дар аснои ба Сафар чашм партофтан, хомӯш сархам нишастани ӯро диду ба фикраш хулосаи дигареро овард. вай гумон мебурд, ки Сафар аз модар рустӣ дар ин хусус ҳам ягон коре кардагист.
вай кадом арӯс будааст, ки дар пеши чашм бошаду ман набинам? дар овози модар норизоӣ ҳис карда мешуд. Сафар сарашро бардошта бо шармгинӣ ба модараш гуфт: бобо шӯхӣ мекунанд. Чӣ шӯхӣ? Ҳеҷ ҷои шӯхӣ надорад, додар, эътирозомез гуфт бобо ба Сафар ва дар ҳол оҳанги суханро тағйир дода боз илова намуд: акнун аз ман пинҳон доред ҳам, дар пеши волидайн рости гапро гуфта, дили ин касро аз ҳар гумони бад холӣ кунед. гапи набудагиро монед, бобо, боз рад кард Сафар ва рӯю пешониашро арақи шарм зер мекард. ҳа писар, гӯён модар ба Сафар нигоҳ кард. чаро сирри дилатро аз ман пинҳон медорӣ? ё аз Сталинобод ягонта оимча овардӣ? гӯй, майлаш. Дили Зайнаб. Якдигарро хоста бошед, ман чӣ гуфта метавонам? замонҳое ки ихтиёри зангирию духтарбарорӣ дар дасти падару модар буд, гузашта рафтанд. Не, гап ин хел не, хоҳар, гуфт Юнус бобо худаш ба баён кардани қисса сар кард. дар ин вақт Сафар бо баҳонаи ёзидан аз ҷояш хеста аз назди онҳо дур шуд. Юнус бобо бошад ба гапаш давом дод: ин гап ҳоло дар байни худамон монад. агар насиб карда бошад, олам гулистон, гул ба гулдон, булбул дар шохи он ғазалхон мешавад. дуо кунем, ки писар сиҳат саломат аз адои хизматаш баргашта ояду ҳарду ба остонаи як хона пой монанд. охир худи ӯ кӣ, ному насаб дорад ё не? пурсид модар бо бесабрӣ аз Юнус бобо. номашам муносиби худаш, муаллимаи худамон Зебинисо. хайр, ин тавр гӯед, духтари худамон будааст кӯ? гуфт модар бо як хушҳолӣ. чанд вақтҳо боз худам ҳам ана ҳамин хел келинам бошад гуфта дар орзу будам. худашам Сафар бар ин бепарда дар дасти амааш ятима калон шуд. аз хурдиаш духтари бамаънӣ ҳушёру кордон аст. амааш ҳам зани фақиракак. хайр, кошки тезтар ба муроду мақсадашон мерасиданд. Юнус бобо ба гуфтаҳои модар бодиққат гӯш дод ва дар охир боз насиҳатомез ба ӯ муроҷиат мекард. ҳа, ана олам гулистон. акнун аз ману шумо шабу рӯз дуои ҷони ҳамин ҷавонҳоро кардан мемонаду халос. илоҳу омин. гӯён модар дасташро ба дуо бардошт. хоҳар, коре кунед, ки писаратон ба рӯи шумо нигоҳ карда маъюс нашавад ва сафараш бо хотири ҷамъ ва дилпурӣ баромада равад. бовар кунед, ки хурду калони деҳа ҳамаамон дар гирди саратон парвона шуда якчанд вақт набудани сафарро номаълум гузаронида мефиристонем. ман чандон ғами танҳо мондани худамро намехӯрам, лекин ҷони ҷавони бача дар ҷанг ба чӣ хатарҳо дучор мешуда бошад гуфта, ба дилам шайтон ҳар гуна хаёлҳо меоварад. Юнус бобо ҷавоб дод: шумо ба роҳи шайтон надароед, хоҳар. хайр, акнун гап ҳамин, гуфт. бобо хеста рафтанӣ шуд ва Сафарро, ки аз пеши дари ҳавлӣ сулфида меомад, фарёд намуд. Сафар аз пеши дар ҳозиргӯён ҷавоб дода буд, ки бобо боз бо модар гап зад. коре кунед, ки писар хафа нашавад. вақтҳое буд, ки мо ҳам дар айни умри ҷавонии худ аз зану фарзанд ҷудо шуда, деҳа ба деҳа, кӯҳ ба кӯҳ бо аскарҳои худамон босмачиҳоро пеш карда мегаштем. ана умрамон боқӣ будааст, то ҳамин рӯзҳо расида каму беш роҳат дидем. боз насиб бошад, ҷанг тамом мешавад, писарони мо душманро мағлуб карда, сиҳат ва саломат баргашта меоянд ва ба рӯзҳои нек мерасем. хуб, гапҳоятон қур гирифт аз афташ. гӯён Сафар ба ҷои худаш омада нишаст ва Юнус боборо рафтан намонда ба модараш фармуд, ки ошро кашида оварад. баъд аз таом ҳам Юнус бобо боз ба Сафар хеле суҳбат карда, баъд аз ҷояш хестанӣ шуд. акнун ман рафтам.
дар мактаб ҳам ҳеҷ кас набуд. Шаб ҳам бевақт шуд. ҳоло барвақт соат 4:09 ҷавоб дод Сафар. Соати дастиашро дида ва ба бобо таклиф кард. Шинед, бобо, боз як чойнаки чой гарм нӯшем? Ҳа, гапзанон нишастед дия, додар. Ба таклифи Сафар ҳамроҳ шуд модари ӯ. дар мактаб боз якчанд корҳои муаллима таъин кардагӣ ҳам буд. Гуфт бобо аз ҷояш хеста. Шумо паго ба мактаб меоед? Ҳа, албатта. Ҳоло то корҳоро супурда хотирҷамъ шудан 1-2 рӯз мегузарад. Писару модар боборо то берун даргусел карданд. вақте ки сиёҳии Юнусбобо аз чашм ғоиб шуд, модару писар дарро пӯшида ба ҳавлӣ баргаштанд. Сафар рост ба хонаи худ рафт. модари ӯ ҳам аз паси вай даромада, фонуси бистумро, ки дар болои мизи хатнависӣ меистод, даргиронду баъд ба сари оташдон баромад. шӯълаи зардчатоби фонус хонаи на он қадар калони ба тартибу озодаро равшан мекард. дар ду тоқи девор, ки пештарҳо дар он ҷо косаю табақ ё сандуқу қуттӣ мегузоштанд, ҳоло дар рафчаҳо китобҳои гуногун чида шуда буданд. Сафар каме дар рӯи хона роҳ гашта, баъд ба кати мулоим дароз кашид. Вай аз болои стуле, ки дар паҳлӯи чапи кат меистод, китоби саҳифаҳояш кушодаи Николай Остроуский «Фулод чӣ тавр обу тоб ёфт»-ро ба дасташ гирифт ва ба хондан сар кард. вай то рафт ба мутолиаи ин роман фурӯ рафта, ҳаёт ва муборизаҳои дурахшони Павел Корчагинро ҳамин ҳоло бо чашмони худаш дидагӣ бар ин мешуд. Сафар дар ҳамин вазъият хеле вақт чашм аз китоб наканд. аз мобайн 1-2-3 соат ҳам гузашта рафт. модари ӯ ҳар замон омада аз пеши дар ӯро хабар мегирифту боз ба писараш халал расониданро нахоста ба хонаи худаш бармегашт. вақте ки модар чорумин бор аз остонаи дар ба Сафари дар рӯи кат дароз кашида назар кард, вай рӯяшро бо китоб пӯшида ба хоб рафта буд. модар оҳиста ба хона даромаду фонусро хомӯш кард. баробари хомӯш шудани фонус, пеши чашми Умрихоларо якдам торикӣ фаро гирифт. вале дере нагузашта моҳтоб, ки аз рӯ ба рӯи тирезаи хона ба осмон сар мебардошт, хонаро бо нури нуқравори худ равшан кард.